салому дуруди худро мерасонам барои бинандагони барномаҳои илму ва технология дар шабакаи Тажлайв. Дар мавзӯи имрӯза ман барои шумо кӯшиш мекунам бифаҳмонам ки чӣ мешавад агар мо телефони мобилиро аз мағозаҳои фирминӣ бихарем. Ва барои чӣ вақте ки аз мағозаҳои фирминӣ мо мехарем нархаш қиматтар аст нисбати оне ки дар мағозаҳои оддӣ мефурӯшанд. Аз мағозаи фирминии ширкати Samsung дар Санкт-Петербург як телефони мобилиро харидем ки номи ӯ Samsung Galaxy A5 2017 аст. Яъне ин маркаро дар соли 2017 бароварданд. Шояд бисёриҳо донанд, яъне Samsung Galaxy A5 дар соли 2015 сар карда то соли 2017 ҳар сол як намуд телефони худро мебарорад ва ин бошад A5 2017 аст. Мо мекушоем мебинем ки ба мо аз мағозаи фирминӣ вақте харидорӣ намудем чӣ равон карданд. Рости гап ман пеш аз шумо онро кушода дидам, дар дохили он чӣ ҳаст, чӣ дорад ва чӣ гуна он кор мекунад. Ва ҳоло бошад барои шумо кӯшиш мекунам ки як бор дигар нишон бидиҳам. Вақте ки мо мекушем дар дохили он телефон қарор дорад. Телефонро дар як тараф мегузорем ва мебинем ки дар комплектатсияш чӣ аст. Дар комплектатсияи ин телефон ба мо равон карданд зарядное устройство, наушник ва ғайр аз ин. Аз ҳама чизи муҳим ин переходники USB Type-C ба micro USB. Шояд баъзеҳо надонанд, яъне USB Type-C ин як намуди нави USB-ҳо ҳаст ки он умуман дигаргун аст, яъне он ба мисли USB-ҳои оддӣ нест. Он чизе ки мо одат карда будем, яъне он USB-ҳое ки дар ҳама ҷо ҳастанд. Мо метавонистем бар кадом хонае ворид нашавем, аз он ҷо зарядное устройство пурсем ва телефони худро зарядем. Аммо ҳоло бошад камтар дигаргун аст, чунки фирмаҳои калон машҳур кӯшиш карда истоданд ки ҳамашон ба USB Type-C гузаранд ва боварӣ дорам дар давоми 2-3 сол ҳама телефонҳое ки мебаранд онҳо тавассути USB Type-C заряд мегиранд ва пас аз 2-3 сол шояд дар ҳама хонаҳо ин USB пайдо шавад ва ҳоло бошад чунин USB, чунин разъёми USB дар ҳама ҷо паҳн нашудааст ва оҳиста оҳиста ин кор шуда истодааст. Аз ҳамин сабаб он ширкатҳое ки бо USB Type-C телефонҳои худашонро мебароранд, онҳо ба дохили коробкаи худ яъне переходникро мегузоранд, яъне дар ин телефон низ онро истифода бурдан гиред. Дар дохилаш документҳояш қарор доранд ва гарантийни талоне ки хеле ки чунки мо аз мағозаи фирминӣ харидорӣ намудем, албатта ба мо гарантийни талон медиҳанд ва вақте ки телефони мо агар худ аз худ ба ягон ҳолат афтад, ё ин ки аз кор барояд, ё ин ки ягон чиз дигар шавад, мо метавонем бурда онро ба таври ройгон яъне ремонт кунем ва ба таври ройгон барои мо соз карда медиҳанд, ё ин ки телефони нав барои мо медиҳанд. Дар ягон ҳолати нохуш афтад, яъне худ аз худ, яъне мо онро наафтонем. Вақте ки мо онро афтондем, шикастем, ягон кори дигар кардем, гарантия ба ӯ ҷавоб намегардонад, чунки ин аллакай физически действия шуд. Аз ҳамин сабаб ба ин чиз бошад худи шумо ҷавобгар мешавед. мебинем дар дохили ин ҳар хел яъне ҳуҷҷатҳо ва гарантийни талон аст. Шояд шумо бипурсед ки нархаш чӣ қадар аст. Бинандагони азиз, нархи инро аз мағозаи фирминӣ мо бо нархи 22990, яъне 23000 рубл харидорӣ намудем. Бинандагони азиз, ҳолон ки ин телефонро мо метавонем аз сомонаҳои интернетӣ дар соли 2017, яъне ҳоло ҳаст моҳи ноябр. Дар моҳи ноябр мо ин телефонро метавонем бо нархи 18000 аз мағозаҳои интернетӣ харид намоем, ё ин ки бо нархи 19 ё ин ки 20000 аз дигар мағозаҳои оддӣ харид намоем. Аммо дар мағозаи фирминӣ бошад нархаш 23000 аст. Барои чӣ? Барои чӣ чунин кор мекунанд? Яъне барои чӣ мағозаҳои фирмине ки аз худи ҳамон Samsung ҳастанд, яъне аз ширкати ҳамон Samsung ҳастанд, нархи қиматтар мефурӯшанд? Ё туба. Яъне барои Samsung ин брендаш аз ҳама муҳим аст. Аз ҳамин сабаб вақте ки ягон чизро аз мағозаҳои фирминӣ харидорӣ менамоед, Samsung ширкаташ намехоҳад ки ҳамон брендаш ба поён биафтад. Аз ҳамин сабаб ба мағозаҳои фирминӣ ки умуман дар кадом шаҳре ки мағозаҳои фирминии Samsung қарор доранд, ба онҳо яъне иҷозат намедиҳад ки нархи ҳамин телефонро аз нархи заводаш пасттар гардонад ва дар давоми ним сол ё ин ки як сол ҳамин телефонҳо ҳамон нархе ки дар аввал баромада буд, яъне 23000, бо ҳамон нарх то охир меравад. Аммо дар дигар мағозаҳо бошанд, масалан интернет магазинҳо ё ин ки мағозаҳое ки фирминӣ нестанд, умуман дар қади кӯчаҳо қарор доранд, онҳо бошанд бо нархи арзон мефурӯшанд, чунки онҳо вақте ки харид мекунанд ҳамин чизро аз фирмаи Samsung, онҳо оптум мехаранд, яъне ба таври бисёр мехаранд ва бо нархи бениҳоят арзон ба онҳо меафтад ва онҳо омада фоидаи худро ҳам мегузоранд. Нисбати ин нархи ҳамон телефон арзонтар шудан мегирад. Дар мағозаи фирминӣ 23000 ва дар мағозаи интернетӣ бошад 17900, яъне 18000 мо онро метавонем харидорӣ намоед. Худатон бубинед ки тақрибан 5000 арзонтар.
Samsung Galaxy A5 соли 2017 яъне модели ки соли 2017 баромадааст бениҳоят телефони хуб аст, яъне экранаш супер AMOLED, чунки ҳама телефонҳое ки Samsung мебарорад тақрибан флагманҳояш умуман ҳамааш экранҳояшон супер AMOLED аст. Оперативная памяташ бошад 3 гигабайт ва памяти худи телефон бошад 32 гигабайт аст. Мо метавонем ба дохили он флешкарта гузошта памяти худи телефонро боз ҳам зиёдтар бигардонем. Защита дорад аз об ва чанг, яъне мо метавонем ин телефонро дар давоми ним соат ба чуқурӣ то 1 метр ворид шавем ва ин телефон бошад метавонад дар дохили об низ кор кунад. Тарзи кораш бениҳоят хуб аст, процессораш аз худи Samsung аст. Боз чӣ гуфтан метавонистам дар бораи ин телефон? Яъне дар қисми поёни телефон қарор дорад USB Type-C, микрофон ва разъён барои гузоштани наушник. Дар қисми чапи телефон бошад қарор дорад тугмачаҳои барои баланд ё ин ки паст кардани овози телефон. Дар қисми рости телефон бошад тугмача барои хомӯш кардан ё ин ки даргирондани телефон ва ғайр аз ин динамики телефоне ки тавассути он мо мусиқӣ гӯш мекунем ё ин ки ба мо занг мезананд мо мешунавем. ин ба фикри ман ғайриёдӣ аст, яъне дар бисёр телефонҳо мо одат кардаем бубинем ки динамик дар поёни телефон қарор дорад ё ин ки дар пушти телефон қарор дорад. Аммо дар ин телефон бошад, дар Samsung Galaxy A5 маркаи соли 2017 динамикро дар қисми рости телефон гузоштанд. Ба фикри ман бениҳоят удобна аст, чунки мо вақте ки ягон бозӣ мекунем ё ин ки ягон кино тамошо мекунем, мо бо дастамон он динамикро намеҷиқем ва овоз бошад аз боло мебарояд ва ин ба фикри ман бениҳоят хуб аст, барои ман писанд омад. ин бениҳоят элегант наметавонад дар дасти одам вақте ки ягон одам онро истифода мебарад, бениҳоят хел барои одамоне ки ягон костюм бурук мепӯшанду онро истифода мебаранд мезебад. нафароне ки хоҳанд ки як элегант дар назари дигарон, яъне масалан дар назари духтарон бениҳоят хуб битобед, пас телефон Samsung Galaxy A5-ро бихаред ва тавассути он бигардед. чӣ хел гӯям, каме ба iPhone 7 монанд аст. яъне дизайнаш бошад ба iPhone монанд аст. аз дур ягон кас агар бинад, яъне агар ба камераи спишкааш аҳамият надиҳад, дар гӯши шумо агар бубинад ин телефонро хиёл мекунад ки дар дасти шумо iPhone 7 қарор дорад. отпечатки палса дорад, яъне дар телефоне ки нархаш 23 000 харидаем, дар он бояд отпечатки палец бошад. онҳое ки ба Тоҷикистон сафар карданиянд ва мехоҳанд ки ягон телефоне бигиранд ки бениҳоят телефони пурқувват ва бениҳоят телефони хуб бошад ки ба Тоҷикистон рафта тавассути он телефон муддати дуру дароз 5-6 сол бигарданд ки он телефон ҳеҷ чиз нашавад. бе ягон мушкилӣ мо тавонем ҳамарӯза истифода барем, телефони пурқувват бошад. ман барои ин хел одамон тавсия медиҳам Samsung Galaxy A соли 2017-ро, чунки дар ин маркаҳо экрани пеши телефон бошад Gorilla Glass 5 аст, яъне телефон бениҳоят пурқувват аст ва вақте ки масалан ба ягон ҷо бо дӯстонатон обозӣ меравед ва ба таври ғофил ба дохили об меафтонед, ягон ҷои тарс нест, чунки шумо телефонро буроварда боз тавассути он гап задан метавонед, чунки ин телефон аз об умуман наметарсад. барои ҳамин бинандагони азиз, аз Galaxy A3 2017 сар карда то A7 2017-ро шумо харидорӣ кунед вақте ки масалан хоҳед ки ягон телефони пурқувват дар дасти шумо бошад. бо ҳамин тамом бинандагони азиз, агар маълумоти пурратар хоҳед гирифтан дар бораи ин телефон ё ин ки дигар телефонҳо, пас дар комментариҳо бинависед. ман ҳатман кӯшиш мекунам ҳар як хоҳиши шуморо иҷро кунам ва ҳар чизе ки шумо дар комментариҳо менависед барои он маълумот диҳам ва фикри худамро нисбати ҳамон телефонҳо баён гардонам. аз шумо хоҳиш мекунем ки дар канали Taj Life дар YouTube подписатсия кунед, дар таги навори мо лайк монед ва дар комментариҳо бошад фикрҳои худатонро нисбати ана ҳамин навори мо, нисбати Samsung Galaxy A5 фикрҳои худатонро бинависед. ман ҳатман онҳоро мехонам ва кӯшиш мекунам ба суолҳое ки шумо медиҳед посух бигардонам. бо шумо буд Матин Муҳиддинов. хайр.